дар доираи вусъати тадбирҳои ободонӣ бахшида ба истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар деҳаи некманзари ҷамоати деҳоти хуросони ноҳияи Фархор аз ҷониби шахсони ватандӯст ва сокинони деҳот бо ҷалби мутахассисон ва истифодаи техникаи соҳавӣ роҳҳои байни деҳа бо паҳноӣ аз 4 то 6 метр пурра асфалтпӯш ва 3 пули аҳамияти маҳаллӣ дошта дар маҷрои канали асосии ҳудуди деҳот аз навсозӣ гардида мавриди истифода қарор дода шуд. сиёсати имрӯзаи давлат ва ҳукуматро барои ободонии маҳаллаву деҳаҳо дастгирӣ намуда иқдом гирифтем ки дар маҳаллаи худ дар маҳаллаи некманзари 1 ва 2 ки ҳамин роҳҳо бисёр дар ҳолати таъмирталаб қарор дошт, тасмим гирифтем ки 3 километр роҳи байни ҳарди деҳаҳоро мунфарш кунем. аз масофаи умумии роҳи зикршуда то маҳаллаи навбунёди некманзари 2 ҷамоати деҳоти мазкур масофаи қариб 1 километри он бо гузарондани корҳои заминӣ аз нав сохта шудааст. паҳноии роҳи ин деҳаи навбунёд дар қисмати доманакӯ 4 метрро ташкил медиҳад. тавре сокинони деҳот иброз доштанд роҳи деҳаи некманзари 1 то роҳи байни деҳоти хуросон солиёни зиёд дар ҳолати таъмирталаб қарор дошт ки ин ҳолат дар давраи зимистон барои рафтомади воситаҳои нақлиёт ва сокинон бахусус хонандагони ду деҳа ки масофаи зикршударо тай мекарданд мушкили асосӣ буд. ташаббускорон ин иқдом барои навсозии роҳи деҳа нахуст дар ду шафати он тариқи ҳашар дар масофаи беш аз 1.5 километр обраҳҳои бетонӣ сохта ҳамчунин симчӯбҳои фарсударо бо пояҳои оҳану бетонии нав иваз намуданд. ҷавонони деҳа барои дар амал татбиқ намудани дастуру супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба вусъат бахшидани корҳои ободонӣ ҷиҳати таҳкими инфраструктураи деҳот ният доранд ки дар идома аз чунин корҳои созандагӣ ҳудуди деҳаро ба таври замонавӣ чароғон намоянд. дар ҳамин ҳудуди ҳамин раҳи сохтагимон 5 кӯпруки вай дар ҳолати садамавӣ қарор дошт, онҳоро ба пуррагӣ таъмир кардем ва пешкаши сокинон кардем. ният дорем дар оянда сиёсати ободкоронаи ҳукуматро дастгирӣ намуда дар дохили дигар маҳаллаҳо мақсад маҳаллаҳои давлат бо дигар маҳаллаҳое ки ҳаста саҳми арзандаи худро гузорем. дар ҷамоати деҳоти хуросони ноҳияи Фархор имсол бо саҳми сокинон дар масофаи умумӣ зиёда аз 10 километр асфалтпӯш кардани роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ доштаи 3 деҳа ба нақша гирифта шуда то имрӯз аллакай дар 2 деҳа роҳу пулҳо бо сифати баланд сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. роҳи деҳаи Тоҷикистон ва соҳилоби ин деҳот низ бо дастгирии соҳибкорон ва саҳми сокинон асфалтпӯш карда мешавад. ба иттилои масъулини мақомоти иҷроҳ кунандаи давлатӣ дар ноҳияи Фархор бояд бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имсол дар ҷамоати деҳоти Зафар роҳи байни деҳаҳои Навобод, Хуросон, Сомониён ва дар ҷамоати деҳоти Дарқад роҳи шаҳраки Фархор, Дарқад, Моҷиробод дар масофаи умумӣ зиёда аз 20 километр асфалтпӯш карда шавад.